Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Чӣ хеле аз номи видео диден, имрӯз рӯзи мавлуди модарҷони манай. Анами рӯз модари ман таваллуд шудагиянд ва янгае ки ҳамроҳи очам дар як хона зиндагӣ мекунанд, ҳамсари бигем бародарам, акам бигем, ва хостум як приятна кунам барошона. Хчона медонистанд, ма барошона бигем дастаи гул ва тортҳо заказ кардам. Иҷозат надоданд ки ман тортора нишон диҳам, барое ки дар болои торто ман расмошо намондагӣ будам. Гуфтам бинанд торти необичен шава, хирсан шаванд. Барои ҳамиқа рӯи торто пӯшондагӣ. Дар рӯи торто якташ дар расми модар мамондагиам, якташ дар бигем расми янга мамондагиам. Торторо аз шаҳр заказ кардам тамошобинон, ва якта хоҳари азизам бурда то хонашона дод. Ва агар шабу рӯз дар хизмати модар бошем, агар шабу рӯз дар ҳаққи модар дуо кунем, ин боз ҳам кам аст. Ва аз ҳамин гулҳову аз ҳамин наворҳое ки шумо мебинед, ҳамаш ҳақиқӣ. Ҳамин хоҳари ма барои мара видео карда партофт ки худам гуфтам ки кам видео кун барои каналам, ва як табрикнома ва як бигем ки шеър мехоҳам баҳри модарам бихонам, ва ба на танҳо барои модари худам, барои учаҷони худам ва барои кулли модарҳо ҳамин шеъри ман бахшида мешавад. Зи ғурбат бо дили гирён ба сӯят меравам модар. Барои чанд соли дурӣ ғуломат мешавам модар. Дар ҷаҳон мисли модар касе нест ба дил наздик. Модари нурониям, бе ту ҳаётро чо кунам. модари нурониям, бе ту ҳаётро чо кунам. Зинда бош эй нури даргоҳ, ҷаннати рӯи дунё. маслиҳатгар, дуогӯям модарам. ҷону дилам, ғамбарору дилкушоям. модарам, ҷону дилам. Зинда бош эй нури даргоҳ, ҷаннати рӯи дунё. ана ҳамин шеъре ки қироат кардам, намедонам ки навистагиаша. Аз ҳамин гем як апай азиз хоҳиш кардам роҳӣ кардан, ва хостум ки ба кулли модарҳо анами шеъри худман бубахшам. ҳарчанде ки модари ман барои ман дар ҳаёт ҳам падар буд, ҳам модар буд, лекин мо бепадари ман ҳис кардагӣ нестам. Дар ҳамин ҳаёт бепадари ман ҳис кардагӣ нестам. очам барои мо ҳамаи чиза кард, ҳамаи кора кард. ҳатто он чизҳое мо доштем, он чизҳое мо истеъмол мекардем ки падардоро надоштанд. бовар кунед тамошобинони азиз. ва на танҳо ман фикр мекунам ки бояд ки писар, бояд ки бача ҳама вақт очаша ёрдам куна. бачарам боша, духтарам боша, оча ҳардуша як хел таваллуд мекуна, ҳардуша як хел ба воя мерасона. барои ҳамиқа ман имрӯз фахр мекунам ки ба меҳнати ҳалоли худам беягон дастнигарӣ барои очаҷон ман ҳар рӯз бигем сюрприз мекунам. як роҳӣ мекунам пул апама мегӯм анами рӯз ҳамихе очамда гирифта мебари, айнан ман сюрприз мекунӣ. очам чӣ хеле ки фарзандош ҳами модар барои як кӯдак нигоҳ мекунам, ман анами имрӯз очама анами хел кӯдак бари нигоҳ мекунам. ва бо меҳнати ҳалоли худам, барои ки як хел одамо менависанд дар комментария, зана чӣ кор куниш, чӣ зана чӣ мақсад як гапи хунуки худшона ҳатман хулоса менависанд. лекин орзу мекардам ки очам азоб кашид, моро нигоҳ кард, азоб кашид, ҳамаи азобҳои очам ва худам дидагиам. барои ҳамиқа ҳарчанде ки дар як рӯз 10 борам сюрпризиш кунам, и камай тамошобинони азиз. раҳмат ба кулли он модарое ки дар ҳаққи мо дуогӯ ҳастанд. ҳазорон бор раҳмат. ва ана ҳамин манзараҳое ки мебинед, манзараҳои пеши назди хонаи очаи маяй бигем кӯчаҳои мо дар анами хелӣ бигем як адир зиндагӣ мекунем. ҳамаи шароитомон муҳайё, ҳавои тоза, баҳор бо иҷа як бигем ранги ҷаннат мешава. ҳамаи ҷо гули лола, сабза, бисёр ҳам боду ҳавои тозаи хушрӯ дорад. дар анамин адир бигем очаи ма бо янгам зиндагӣ мекунанд. посёлкашон калонай, лекин ҳамаи чиро хичон мекунанд. картошка, помидор, бодиринг, ҳамаи чи бовар кунем мешава. мумкин гоҳ одамо фикр кунанд ки намешава, не ҳамаи чи мешава.
як хел рӯзҳо мешавад тамошобинони азиз дар ҳами мулки ғарибиам ака дига ма барои ман мулки ғариб нест ака ҳамчун ватан ма қабул медорум ҳами шаҳри Новосибирска барое ки рӯзҳои ма дар иҷа гузаштестай ва алҳамдулиллоҳ мекунам ки хушбахтона гузаштестай. гоҳ рӯзҳое мешавад ки ҳамин мегӯм дар ҳами як мошин бишинам брам ҳамин сафари ма тамом нашавада ҳамин мошин ма накна ки айзиқӣ мешавам да зиқ мешавам мегӯм ҳамин брам дига ҳамин мошин ма нашава ба манзилам нарасам. алҳамдулиллоҳ шукронаи фарзандо бо шукрона мекунам ки фарзандом дар пеш ман хушбахтии ҳар як модар фарзандша хушбахт диданай бо очам занг мезанам мебина ки мақсад фарзандом дар пешам мақсад рӯзум нағз гузаштесай алҳамдулиллоҳ бо тани сиҳат дар ҷои аввал бо насиҳат мекунанд ки хай ба ҳар ҳол дар хонаи шавҳар зиндагӣ табуқаб гуфта шумо ҳазорҳо комментария шидагия ки раҳмат ба падару модарат. албатта ку ман сабр мекунам лекин бо насиҳатҳои модарам сабр мекунам. модарам бисёр ҳам насиҳат мекунанд суханҳо бе насиҳатҳои модар мо ҳечем бигем да ҳеҷ барои ҳамиқа дар ҳаққи модарҳо дуогӯ бошед. тамошобинони азиз медонам ки ҳозир дар комментария бисёр суханҳои беҳтарини хутона менависен ва бисёр он суханҳои таъсирбахш менависен. алҳамдулиллоҳ ки анамихел модари ман имрӯз 68 сола шид. ман қайд нагирифтам бигем айрӯи ислом дуруст нест лекин мавлуди модарам мақсад модари ман ба ин сину соли ки ҳозир расид 68 солагӣ расид гуфта фахр мекунам ки бо тани сиҳат дар тори сари мо худовандо як умр танша сиҳат нигаҳ будора дар тори сари мо ва то он рӯзе ки дар қайди ҳаёт ҳаст бо пои худ раҳ бигарда бо дасту даҳони худ бигем истеъмол кунаву истифода бара чизе ки истифода мебара. худованд ягон падару модара муҳтоҷи ягон фарзанд нагардона ва ҳамеша модарора дар тори сари мо ҳамчун як фаришта нигаҳбон бошад. ва бо тамошобинони азиз дастгириҳои шумо ҳам ҳаст ки ҳар вақте ки одамҳои бад ҳаст нест не ҳаст менависанд дар комментария лекин ман аллакай омӯхта шидагиам он суханҳое ки фақат шумо менависен сайда ба пеш ана ҳамин дили мара ба қувват мегардона ва ана ҳамин каналама пеш мебарам. иншоаллоҳ дар оянда беҳбудиҳои зиндагии ма хушбахтиҳои зиндагии ма дар пеш аст ва сурпризҳое ки дар пеш ма баҳри шумо дорам ҳамаш бо дастгирии шумо аст. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад.